салому дуруди бепоён ба ҳар яки шумо дӯстон, бинандагон ва подписчикони гиромиқадри шабакаи Сафархон ТВ. Рӯзи ҳар яки шумо ба хайр ва шодӣ бошад, дӯстони азиз. Ва дар навори имрӯзаи мо дӯстон парастиҳои паталог бо гипсакардон. Ва дӯстони азиз, ҳозир мо ин направляющиро задем 4 угла отметка мондем ва динои кем уровни 4 угла отметка ва баъдан направляющи задем. Паталоки мо 7 сантиметр фуромадагия, ба о хотири 7 сантиметр уровни додем. Раво рост нестанд, дӯстони азиз, раво бисёрш ба айнош хам задагия, ба ҳамин хотир 7 сантиметр уровни додем. Агар шумо паталок задем, хона пастбад боша, равотон рост боша, 5 то 4 сантиметр вадинои бутен мешавад, дӯстони азиз. Ва баъдан ина профилҳоро задем, дӯстон. Байни профилҳои мо 40 сантиметрияй, 40 сантиметри мондагием. Баъдан профилҳоро сахт кем, ба о хотири 40 мондем ки профилҳомон профилҳои сахти конкретан несте. Ба ҳамин хотир профили димсорта 40 сантиметри мондем. Профили якимсорти сахта ки 27 сомона боша, агар дӯстон ана профилҳоро 50 то 60 сантиметр бимоним мешавад дар парастиҳои паталок. Ва ина дӯстони азиз, мо профилзаниро тамом кем. Полни профилҳои мо задагӣ ва динои кадагӣ ҳама ронай. Баъдан гипс сахт кардесем. Ина дӯстон, гипс сахткунирам пашти як тарафша тамом кем. Ва дар навори пешина, дар паталоки пешина задагӣ партофтагӣ растходша нагуфта будам, дӯстон. Бисёриҳо гуфтанд чанд хел растходши нагуфтӣ дар комментария ва бисёриҳо бо гуфтанд стикои гипса бояд шахмат мепартофтӣ. Бародаро, ман як слой задесам гипса, 2 слой не. Вақте 2 слой задӣ гипсора стикоша ҳатман шахмат мепартофӣ. Ба ҳамин хотир як слойда ҳичи намекунад, дӯстон. Ва главни фугена конкретна биза байни гипсора малярни корча қати бибир стикора шофте фугена бизанеш қати сетка. Аввал як слой капрон лата бимонем, баъдан дигим слойда сетка бимонен. Стико вообще намекафа. Стико хеле ҳастиам хеле мемона, намекафа ва стико ба умрит меравад, дӯстони азиз. То чапа кардани хонаро вообще намекафа стико, агар фугени қазоқии нормални боша. Ва ина бародаро, як тарафи паталока гипсша зем буд кем, навбати дигим тарафшай. Ва як слой шпаклёвка зем. Ина дӯстон, полни хона як слой шпаклёвка задагияй стена паталок. Ҳозир гузаштем ба қисми декартификазанӣ. Декартификара ба шпаклёвка задесем. Ям ба вибри хонадорай, дӯстон, декартификаи сафед задесем. Ва дӯстони азиз, дар ҳамин хона 5.5 дона гипс расход шидагияй, 26 дона профил, 6 дона направляющий расход шидагияй, дӯстон. Ва 50 дона 52 дона подвес расход шидагияй, як қити самарези семичка, якта поддеревни, 2 қити самарези подгипс расход шидагияй, дӯстон. Ва ина дӯстони азиз, 10 кило фуген нам расход шидагияй, қати 2 рулон сетка, як рулон сеткаи капрони латтагӣ, як рулон сеткаи таи шикофаки малярни расход шидагияй, дӯстон. Ва ина бародаро, дар паталок 2 қопча шпаклёвка расход шидагияй, 2 слой шпаклёвка задагием. Баъдан ним қопча дига аз сатир растор дига шпаклёвка 2.5 қопча обши шпаклёвка расход шидагияй, як леп пева дар шпаклёвка занӣ, декартифика занӣ ҳамаша, дӯстони азиз, ҳамин қадар расход шидагияй. Ва ина декартифика заниро мо тамом кем, дӯстон. Декартификаи мо ҳозир тарай. ина чӣ хел дида истодаи шумо. Ва касони дар ҳамин хел ремонт маъқулай дудаш намебироянд ё ки мехоҳанд хел ремонт кунанд, дар ҳамин номерҳои болои экран мондагӣ занг бизананд ё дар ватсап имо бинависонанд. Иншоалло худо хоҳад ба вақти ёфтагӣ дар саволҳошон ҷавоб мегиранд ва ҳамин хел ремонтҳоро пешкашшон мегардонем. ва дӯстони азиз, дар комментария фикри ҳар яки шуморо интизором. Фикрҳои худтонро бинависонем, мнениятона. Ва ина мо паталока зем полни тамом кардем. Стенаам шпаклёвка зем, гил партофтем. Хона хулоси гап под ключ тайёрай, дӯстон. Тори дар тиреза камтар тар буд шпаклёвкаш, ба ҳамин хотир гилиш назем шам гил мезанем. ина пилинсои заргӣ, декартифика. ва худованд ҳар яки шуморо нигаҳбон бошад, дӯстони азиз. Панотон ба худо. То навор.